Повести ятим. Муаллиф Садриддин Айнӣ. Қисми якум. Моҳи феврали соли 1921 буд. Дашти ҳамвори бедолу дарахти канорҳои дарёи Аму манзараи як биёбони мурдаро нишон медод. Фақат боди афғонӣ, ки аз тарафи ҷануб ғуррос зада мевазид, ин биёбони беҷонро ба ҳаракати ҷонканона оварда буд. тӯфони чангу хоке, ки бо вазидани бод аз дашт бармехост, рӯи офтобро мисли абри сиёҳ фурӯ мегирифт. Дар он биёбони васеъ дар рӯз, чунон ки дар шаби торик бошад, касе чизеро дида наметавонист. Ятим, ки ҳанӯз соли 12-уми худро пур накарда буд, дар аввали сар шудани тӯфон гӯсфандони бойро бо кӯраи ҳавзмонанди заминӣ дароварда, худ ба пеши даромадгоҳи кӯра қаравулӣ мекард. Ятим барои нигоҳдорӣ кардани чашму даҳонаш аз хоку рег, чашмонашро бо дастонаш маҳкам гирифта, даҳонашро ба замин карда пару мехобид. ҳанӯз шамол ором нагирифта буд, ки борони барфолуд ба боридан даромад. аз либоси тунук ва ҷиғда-ҷиғдаи ятим қатраҳои борон гузашта, ба бадани ӯ нуги бигизи дар оташ тафсондагӣ бар ин мехалид. Ятим ба ин азоб тоқат наоварда, сари худро аз замин бардошта, рост шуда нишаст. аз як канори дашт, ки чангу ғубораш ба воситаи борон фурӯ нишаста буд, рамаҳои бузу гӯсфанду галаҳои аспу молҳои сиёҳ ба чашми ӯ намудор гардид. ҳайвонҳо аз шимол ба ҷануб ба тарафи лаби дарёи Аму нигоҳ карда медавиданд. гӯсфандони дар кӯра будагӣ, ки садои суми молҳои гурехта омада истодагиро шуниданд, безобита шуда ба ҷунбиш даромаданд. Ятим тарсид. Бадани ӯ, ки дар асл аз сармо сӯзиш мекард, аз тарс ба ларза даромад. ӯ худ ба худ: агар гӯсфандони дар дасти ман супурдашудагӣ ба ин ҳайвонҳое, ки ба бурон гирифтор шуда гурехта омада истодаанд, ҳамроҳ шуда гурехта раванд, хуҷаин маро нокушта намемонад, гуфт. Ятим ба даромадгоҳи кӯра дастаҳои яфшон ва шибоғ пахш карда, он ҷоро маҳкам баста ва худаш чӯбдасти саркаҷи чӯпонии худро ба даст гирифта, дар гирди кӯра нигаҳбонӣ карда гардидан гирифт. ҳайвонҳои гурехта омада истодагӣ ба пеши кӯра расида, аз ду тарафи вай гузашта рафтан гирифтанд. Ятим гӯсфандони дар кӯра будагиро, ки аз дидани ҳайвонҳои гуреза шам гирифта ҷаҳида аз кӯра баромадан мехостанд, бо чӯбдаст зада ба даруни кӯра бармегардонд. рама ва галаҳо гузашта буданд, аз дунболи онҳо 25-30 нафар одамони аспсавори калтакдор онҳоро ронда меомаданд. яке аз он саворон, ки ба пеши кӯра расида омада буд, аз асп фуромада, явшон ва шибоғҳои дар дари даромадгоҳи кӯра гузоштагиро гирифта ҳаво дода, барои баромадани гӯсфандони дар кӯра будагӣ роҳ кушодан гирифт. Ятим, ки ин ҳолро дид, ба ин одам нигоҳ карда: амак, чӣ кор карда истодед? Чаро гӯсфандони маро мегурезонед? гуфт. агар яке аз инҳо гум шавад, бой маро нокушта намемонад. ҷаноби олӣ, гуфт он одам, дар болшевикҳои гурехта аз дарё гузаштаанд. бойҳо ҳам аз дунболи он кас афтода, молҳои чандноқ ва беҷони дар хонаашон будагиро гирифта аз дарё гузаштаанд. мо бошем барои ронда аз дарё гузарондани ҳайвонҳои дар чаробудагӣ ба дашт паҳн шуда будем ва гӯсфандони туро ҳам дар қатори ҳайвонҳои дигар аз дарё мегузаронем. ту аз чӣ ва чаро метарсӣ? баъди аз кӯра баромадан ба дигар ҳайвонҳо ҳамроҳ шудани гӯсфандони дар кӯра будагӣ, он одам боз ба аспи худ савор шуда, аз дунболи ҳайвонҳо ба роҳ даромад. модарам чӣ шуда бошад? Вой, модарҷонакам! Вай дар дасти бой буд.
куҷо мондӣ модарҷонакам, гӯён ятим ба гирья даромад. Модарат ҳам аз дарё гузашта рафт, гуфт як аспсавори дигар, ки ба пеши ятим расида омада буд. Ятим ба тарафи соҳиби ин овоз нигоҳ карда ӯро шинохт. Ин одам додараруси хуҷаини ин бачек буда, Шоқул ном дошт. Ятим бешаку шубҳа донист, ки модараш ҳам аз дарё гузашта рафтааст. Вақте ки ятим аз дарё гузаштани модари худро фаҳмид, ба нияти аз дарё гузашта ба модари худ расидан аз дунболи касоне, ки ҳайвонҳоро ба тарафи лаби дарё ронда мебурданд, афтону хезон ба роҳ даромад. Дар яке аз қишлоқҳои лаби дарёи Амӯ Эшонқул ном як бой буд. ӯ обу замини бисёреро соҳибӣ карда, дар деҳқони ятим батраки бисёр кор фармояд ҳам асосии бойгарии ӯро чорводорӣ ба ҳам мерасонид. Дар қатори ятимҳои бой Мурод ном касе ҳам ба ӯ чӯпонӣ мекард. Соли ӯ ба 40 наздик расида бошад ҳам, то он вақт ӯ зан нагирифтагӣ буд. Дурусттараш ин аст, ки зан гирифта натавониста буд, зеро ӯ пулеро, ки барои хонадор шудан дар кор мешуд, ёфта наметавонист. ӯ дар хонаи бой 25 сол кор карда омада бошад ҳам, аз музди хизмат чизе пасандоз карда натавониста буд. Чизе, ки ҳарсола аз бой ба вай мерасид, ба хӯроқи ҳаррӯзаи модаркалони кампираш Фотимабибӣ ва набераи ӯ Соро, ки пас аз мурдани падару модараш ба дасти кампир нигоҳ карда монда буд, гоҳо мерасид, гоҳо намерасид. Лекин Фотимабибӣ некиҳои набераи худ Муродро, ки ба ӯ карда буд, бебадал нагузошт. Набераи худ Сороро ба бойҳо, ки бо қалин ӯро харида гирифтан мехостанд, надода, бо як коса об ба Мурод никоҳ карда дод ва ӯро ба худ хонадомад намуд. Мурод баъд аз хонадор шудан дар ҳар сари чанд гоҳ як бор ба хонааш рафта, шабро дар он ҷо мегузаронид ва саҳрӣ барвақт аз хоб хаста, то баромадани офтоб ба хизмати хуҷаинаш расида мерафт. баъд аз ягон соли хонадор шудани Мурод, Фотимабибӣ мурд. Мурод хабари вафоти модаркалони худро дар дашт, дар вақте ки гӯсфандҳои хуҷаинро чаронда гашта буд, шунид. Аммо даррав натавонист, ки ба сари мурда равад. Аз касе, ки хабари мурдани модаркалонашро ба вай расонида буд, хоҳиш кард, ки ин хабарро ба хуҷаини вай ҳам расонад ва аз вай илтимос кунад, ки ягон касро ба чарогоҳ фиристонад, то ки ӯ Рамаро ба вай супорида ба сари мурда равад. Аммо то бегоҳонӣ аз тарафи бой касе наёмад. Ночор Мурод гӯсфандонро аз чаро гирифта ба тарафи ҳавлии бой нигоҳ карда ронд ва 1 соат пеш аз фурӯ рафтани офтоб, яъне 1 соат пеш аз вақти муқаррарии ҳаррӯзааш, ба ҳавлии бой расид. Чаро молҳоро ин қадар барвақт аз чарогоҳ гардондӣ, гуфт Эшонқулбой, ки аз ҳавлияш баромада барои адои намози аср ба масҷид рафта истода буд. Магар ба шумо хабаре аз дунё гузаштани модаркалонамро нарасониданд? Гуфта пурсид Мурод аз бой. Дар ҷавоби ӯ: расониданд, аммо чӣ шудааст? Як кампир мурдия? Бо зуд рафтани ту магар ӯ зинда мешавад? Ё ин ки барои мурдани ӯ гӯсфандони маро ҳам гӯшна монанда куштан мехоҳӣ? Гуфт бой оташинонона ва илова кард: ҳар як гӯсфандам ба назари ман аз 10 то кампири ту азизтар аст. Мурод ба ин гапҳои бой чизе нагуфт, аммо гӯсфандонро ба ҳавлӣ дароварда истода, худ ба худ ғурғур кард: гӯсфандонат он тараф истанд, 100 та калаи ту бар ин бойро ба бадали як тора мӯи мурдаи модаркалонам намегирам. Мурод баъд аз ба гӯсфандхона дароварда ҷобаҷо кардани Рама, ҳатто оби явғонеро ҳам, ки ҳар шаб аз хонаи бой мехӯрд, нахӯрда, ба қишлоқи модаркалонаш нигоҳ карда давид. Мурод баъд аз гӯронидани мурдаи Фотимабибӣ ва гузарондани бегоҳии ҷумъаи ӯ аз он қишлоқ
тамоман кучиданӣ шуд, зеро дили ӯ розӣ намешуд, ки зани ҷавонашро дар як қишлоқи дурдаст танҳо гузошта худ ба хонаи хуҷаин равад. ҳарчанд ба занаш дилаш пур бошад ҳам аз одамони беҷогард метарсид. Бинобар ин ӯ порча палоси аз модаркалонаш мондагиро ғундошта гирифта бо занаш ба қишлоқи бой овард ва як кулбаи вайронаеро, ки дар як гӯшаи он қишлоқ бесоҳиб монда буд, лою гилу шикасту рех карда, кӯчашро дар он ҷо ҷой гиронд ва худаш мисли пештара дар хизмати бой гаштан гирифт. бой дидани зани ҷавони ятими миёнсоли худро ҳавас карда ба Мурод гуфт: зани ту келини ман ҳисоб меёбад, келинталбон карданамон дар кор аст. Фардо гирифта биёр, ӯро меҳмон карда зиёфат кунем. Мурод пагоҳии он рӯз зани худро дар хонаи хуҷаин монду худ гӯсфандонро ҳай карда ба чаро бурд. Занони бой Сороро ба як хона дароварда зиёфатҳои гуногун карданд. Ҳарчанд хонае ки меҳмонро ба вай дароварда буданд хонаи зани хурдии бой буд, аммо дар иззатдории меҳмон аз соҳибхона зиёдтар зани калони бой кӯшиш мекард. беҳтарин ва бомаззатарин чизҳои хӯрданиро ба пештари меҳмон тела дода, ӯро гашта баргашта ба хӯрдан таклиф мекард. порчаи лаҳми гӯштро бо дасти худ гирифта ба дасти ӯ медод, иликро ба рӯи нон афшонда дар пеши ӯ мегузошт. чойи хунукшудамондаи пиёларо ба пойгаҳ ҳаво дода ва ба пиёла чой гарм кашида ба пеши вай мениҳод. аммо Соро ба ҳеҷ кадоми ин гуна хушомадгӯӣ ва иззатдории хуҷаинзан аз худ намерафт. бо вазнинии калонворона, гӯё ки дар ҳақиқат ҳам келини ба тозагӣ фурӯвардагирифтаи он бошад, сар хам карда менишаст. лекин монанди навкелиншудагон бисёр ҳам худро дар пеши соҳибони хона хор намедошт ва ба ҳар ҳаракати онҳо аз ҷояш хеста ба онҳо таъзим намекард. бисёр кам чиз мехӯрд. гӯшти хуҷаинзан ба дасташ додаро бо эҳтиром аз дасти ӯ гирифта, ба ҷои ташаккур ба сараш ба тарафи ӯ ишорати миннатдорӣ кунад ҳам, онро нахӯрда ба рӯи нон мегузошт. ба илики афшонда додагиаш бошад, лоақл даст ҳам нарасонид. хуҷаинзан 3 бор чойи хунукшудаи пиёларо холӣ карда, ба ҷояш чой гарм кашида бошад ҳам, Соро ягон бор аз он пиёлаҳо лаб тар накарда ва дар охири таом танҳо аз косаи оби сарде, ки дар як гӯшаи дастархон истода буд, як-ду қулт нӯшид. дар вақте ки ошхӯрӣ тамом шуда барои дастархон фотиҳа хондан, ҳамдам ҳамдам гӯён садои баланде шунида шуд. ин овози Эшонқулбой буд. дар вақте ки занонаш Сороро дар хонаи зани хурдиаш меҳмондорӣ мекарданд, ӯ дар хонаи зани калонияш нишаста бо писарчааш ош мехӯрд. бо шунидани овози бой зани калонаш «Лабай, хуш даррав» гӯён аз ҷояш ҷаста хест ва давида ба пеши шавҳараш рафт. эҳтимол ба хотири хонандагон гузарад, ки номи зани калони бой Ҳамдам будааст. бинобар ин ӯ бо шунидани ин овоз ба тарафи ӯ давида рафтааст. не, номи ӯ Ҳамдам набуд. дар он вақтҳо занонро ҳеҷ кас ва аз ин ҷумла шавҳарҳояшон ҳам бо номашон ҷеғ намезаданд, чунки пӯшида доштани номи занро ҳам монанди худаш ва рӯяш лозим медонистанд. агар ном баранд, аҷаб набуд, ки ягон номаҳрам бегона шунида монад. магар дар девор ва ҳаворо ҳам ба номи зан номаҳрам ва бегона гумон мекарданд, ки дар хона танҳо ҳам ӯро ба номаш ҷеғ намезананд. номи зан дар тамоми умри ӯ 2 бор гирифта мешуд. вай ҳам аз тарафи домлоимом як бор дар вақти ба шавҳар баромадани зан, яъне дар шаби никоҳ
дуввум, дар рӯзи мурдаи ӯ, дар вақти фурӯхтани гувоҳони вай ба бадали садақа. Ҳамдам номи писари бой буд, ки дар вақти хонадор шуданаш аз зани калонаш зоида шуда буд. Он бача дар ҳамон солҳои аввалии зиндагонияш мурда бошад ҳам, бой зани калонашро ба он ном ҷеғ мезад. Баъд аз он ки ба зани хурдиаш хонадор шуд, барои фарқ кардани ӯ аз зани калонаш, ӯро ҳамдамча гӯён ҷеғ задан гирифт. вақте ки аз зани хурдиаш як писарча рӯид ва номи ӯро Истам гузошт, зани хурдиашро Истам гӯён ҷеғ мезадагӣ шуд. ҳамдам зани калони бой аз пеши шавҳараш дар ҳолате ки дар дасташ як хуша набот буд, баргашта омад ва онро ба чойник андохта истода: амакатон аз наботашон то ҳол ба ҳеҷ кадоми мо намедоданд. Ин як порчаро дода ба келин наботчой карда деҳ ва баъд аз он ба пеши ман биёр, ки рӯйбинон кунем гуфтаам, гуфт ба Соро. Соро ба муқобили ин марҳамати ғоибонаи бой чизе нагуфт. Дар рӯй ва авзоаш ҳам ягон дигаргунӣ, на аломати хурсандӣ ва на нишонаи хафагӣ пайдо нашуд. Аммо авзои зани хурдии бой беҷо шуда ба палонҷи худ бо зери чашм ало нигоҳ мекард. ҳарчанд зани калон ин нигоҳи палонҷи худро ва маънии онро фаҳмида бошад ҳам, худро ба нодонӣ зада, наботчойро гардон карда, дар ду пиёла кашид. яке аз он пиёлаҳоро ба пеши Соро ва дигарашро ба пеши палонҷаш гузошт. «Ман наботчой намехӯрам», гуфт зани хурдӣ. Ба келин додан гиред. Наботро амакашон барои он кас фиристоданд. «Хуб, шумо намехӯрда бошед, ман хӯрам», гӯён зани калон пиёлаи наботчойро аз пеши палонҷаш гирифт ва илова кард. Амакаш аз барои келин фиристода бошанд ҳам, аз давлати шолӣ курмак об мехӯрад гуфтагӣ гапҳо аст. Лекин ман шумо бар ин курнамак нестам. Ман биринҷи миёнколӣ барои ёзида рафта истодаам, гуфт зани хурдӣ боз бо ҳамон вазъияти оташинона. Ва рӯяшро ба тарафи девор гардонида, ба оинаи ба девор овехташудагӣ чашм андохта, акси худро дид ва дар ҳол чашмашро аз оина канда, аз таги чашм ба рӯи Соро нигоҳе кард. Магар Соро аз худаш ҷавонтар ва хушрӯйтар намуд, ки ба вазъияти оташинонаи ӯ як ҳолати ғамгинона ҳам зам шуд ва чашмонашро зуд аз рӯи Соро канда ба замин духт ва дар як ҳолати ҳайронӣ ва андешамандӣ бо нуги нохунаш рӯи гилеми хонаро харошидан гирифт. «Бохабар бошед, ки ёзида ланҷ шуда наравед», гуфт зани калон бо оҳанге, ки гӯё аз оташинии палонҷаш завқ мегирифта бошад. эҳтимол ҷанҷоли ин ду палонҷ аз баҳсу ҷидоли забони гузашта бо як занозании дастбагиребонӣ мерасид. Лекин ҳамдам келинро зудтар гирифта биёр, гӯён дилтангона ҷеғ задани бой миёнаи ин ҷанҷолро бурид ва зани калон хуш даррав, гӯён аз ҷояш хест ва боз хам шуда наботчои дар пеши Соро хунукшуда мондагиро ҳам гирифта бо як ҳурд фурӯ бурд. «Хезед, келин, амакатон бисёр интиқу интизор накунем», гӯён Сороро аз дасташ гирифта, аз ҷояш ба зур хезонда, гӯё ки кашола мекарда бошад, ба пеши шавҳари худаш гирифта бурд. «Аз ман ниқор гирифтан мехоҳад», гуфт зани хурдӣ худ ба худ баъди аз хона баромада рафтани онҳо ва аз ҷояш хеста пеши оина рафта, рӯю мӯю ва чашму абрӯи худро хотирҷамъона боз як бор аз назари худ гузаронид ва не, наметавонад, гуфт худ ба худ ба оҳанги худтасаллидиҳӣ. Оча янга пеши дада рафт, гӯён ба хона даромадани Истам зани хурдиро аз хаёлоти пеши оинагӣ боз дошт ва ӯ ба тарафи Истам нигоҳ карда: «Вай янга не, вай ҳам ба ту оча мешавад», гуфт.
вай ганда, вай ману мучӣ накард, гуфт Истам бо оҳанги нохушнудона. зани хурдӣ аз ганда гуфтани писараш Сороро як тасаллии дигар ёфт ва бар рӯи хона пеши чойники наботчой нишаста Истамро ба бағалаш гирифт ва ӯро дӯстдорӣ карда истода дар дили худ фикр кард: ман зани дӯстдоштагиаш бошам, писари ман фарзанди азизаш мебошад. ҳар чӣ қадар нафспарасту булҳавас бошад ҳам аз рӯи мо гузашта наметавонад ва аз барои як гаду духтар аз баҳри мо намегузарад. зани хурдӣ бо ин худтасаллидиҳӣ қадре кушода шуда наботчои дар чойник мондагиро ба 2 пиёла кашид, якеашро худ гирифту дигарашро ба Истам дод. зани калони бой Сороро ба пеши бой дароварду ба бой амакатон салом диҳед, гуфт. Соро сарашро хам карда рӯяшро бо остинаш пӯшонида бо ҷунбондани сар ба бой ишорати салом кард. бой табассумкунон ба Соро нигоҳ карда нишинед келинам, гуфт. ба ин таклифи бой аз тарафи Соро ҳеҷ ҳаракате нашуд, аммо бойбибӣ ӯро ба зурӣ аз китфаш пахш карда ба нишастан маҷбур кард. Соро дар вақти шинондани бойбибӣ худро ақиб партофта ба қадре ки мумкин буд аз бой дуртар ба пеши девори хона нишаст. ӯ зонуи росташро ба замин хобонд ва зонуи чапашро ба болои вай хам карда дасти росташро ба пеши пешонааш гирифта ва рӯяшро ба тарафи девор нимгардон карда менишаст. бой ҳар чӣ қадар диққат карда нигоҳ кунад ҳам рӯи Сороро дуруст дида натавонист, зеро як рӯи ӯ бо тарафи девор гардондагӣ буд ва рӯи дигараш остини васеи дасташ ки ба пешонааш ниҳодагӣ буд мепӯшонид. бой писарчаи 3 солааш Истамро ки дар паҳлӯяш нишастагӣ буд аз ҷояш хезонда: рав ба пеши янга, туро мучӣ мекунад, гуфта ба тарафи Соро нигоҳ кунонда ба роҳ андохт. вақте ки бача шармида ва хусида ба Соро наздик шуд, ӯ рӯи хуш надод, бачаро нагирифт ва ба ӯ нигоҳ ҳам накард. бача ба тарафи падараш нигоҳ карда истод, гӯё ки ӯ ба ин ҳаракати худ акнун чӣ кор кунам гуфта мепурсид. ба пеши очаат рав, бачаем, ӯ туро мучӣ мекунад, гуфт падараш ба бача. бача давон аз хона баромада рафт. бой як рӯймоли гули анори чорқаткардагиро ки ба рӯи болишташ буд гирифта ба тарафи Соро дароз карда: ма гир ин рӯймолро, духтарам, гуфт. ин ба ту аз ман рӯйнамоӣ шавад. Соро гӯё ки ин гапи бойро нашунида бошад, чизе нагуфт ва ягон ҳаракате ҳам нишон надод. бой дар ҷои нишастагии худ ба сари зонуҳояш рост шуд, нимаи болои тани худро ба тарафи Соро нигоҳ кунонда хам карду пеш ёзонид ва дасти рӯймолнокашро ба ӯ наздик бурда дубора таклиф кард: ма духтараки азиз, ҷони ширин, ин рӯймолчакро гир, рӯйнамоиро гир. ин дафъа Соро монанди касе ки аз чизе мехусида бошад, як рӯяшро ба тарафи девор боз ҳам наздиктар бурда танаи худро якпаҳлӯ ба девор часпонид ва чашмонашро аъло карда аз таги остин ба тарафи бой духт. ӯ монанди мурғи шағолдида ҳамин тарз беҳис ва ҳаракат меистод. бой аз ин вазъият ба ҳайрат афтода чӣ кор карданашро намедонист. агар ӯ боз ҳам ба Соро наздик шуда рӯймолро бо зурӣ ба даст ё дар бағали ӯ монданӣ шавад, аз якбора хеста гурехтани ӯ метарсид ва агар ба ҷояш баргашта нишаста аз сари ин таклифи худ гузарад, ор мекард. ӯ рад карда шунидани марҳамати худро аз тарафи як гаду духтар ки зани ятимаш ҳаст ба худаш ҳақорат ҳисоб мекард. лекин бойбибӣ бойро аз ин вазъияти душвор раҳоӣ дод. ӯ Сороро ба ҳолаш намонда аз ҷояш хезонду: рафта бо дасти худат рӯймолро аз дасти бойамакат гирифта қуллуқ кун. ба хонат бурда ба нияти фарзанди ояндаат мону фарзанди ман ҳам бойамакам бар ин бадавлат шавад, гуфта ният кун, гуфт. Соро шармида
сурх шуда рафта рӯймолро аз дасти бой гирифт ва баргашта нонишаста аз хона баромад ва ба хонаи аввалӣ, ки дар он ҷо меҳмон шуда буд, рафт. бой аввал сороро дуруст надида бошад ҳам, дар вақти рӯймолро аз дасташ гирифтани ӯ ба ӯ бо назари харидорӣ нигоҳ карда дид. чашму абрӯи сиёҳ, мижгонҳои дарози нугаш баргашта, мӯйҳои сиёҳи дарози маҳинбофта ва рӯи себи сурхвори ӯ бойро ба ҳайрат андохта буд. соро дар зери либосҳои кӯҳна ба назари ӯ монанди як порча тиллои дар миёни хоку рег мондагӣ медурахшид. рӯи пурнури ӯ аз таги сарандози фарсудааш моҳи 14рӯзаи аз таги абр нимнамоён шудагӣ бар ин равшанӣ мепошид. чашмони дурахшонаш дар зери абрувони сиёҳ монанди ситораи рӯз, ки дар торикии субҳидамӣ намоён мешавад, чашми бинандаро мебурд. бой аз рӯзи зиёфат сар карда дар пайи ба даст даровардани соро афтид. ӯ дар ин кор аз зиддиятии занони худ фоида бурда мешуд. зани калони бой баъд аз хонадор шудани ӯ бо зани ҷавон аз назари ӯ афтуда буд. зани хурдӣ аз ҷавонӣ ва ҳусну ҷамоли худ фоида бурда, палонҷи худро ба шавҳараш азоб медиҳонид ва худаш ҳам ӯро хор медошт. зани калони бой дар ҷангу ҷанҷоли байни худ аз палонҷаш ақиб намонад ҳам дар пеши бой гапашро гузаронида наметавонист. дар паси ҳар ҷанҷол бой тарафи зани ҷавони худро гирифта, зани калонашро коҳиш мекард ва гоҳо мезад. акнун барои зани калонӣ фурсати аз палонҷ ниқоргирӣ расида буд. ӯ мехост худ миёнаравӣ карда бойро ба ягон зани ҷавони дигар банд кунад, то ки ин зан палонҷашро азоб диҳад ва дар даруни он оташи рашке, ки худаш месӯхт, душманашро ҳам дар сӯхтан бинад. соро ва рафтани ҳаваси бой ба соро барои зани калон як фурсати бисёр муносиб буд. ӯ барои мақсадҳои мурдори бой миёнарав шуданро рӯйрост дар пеши бой ба гардан гирифта ба кор даромад. дар рӯзи зиёфат ва гузарондани рӯймол ба дасти соро аввалин корнамоҳии худро нишон дода ва баъд аз он бо шавҳараш гапро дар як ҷо монда барои ба дом афтонидани соро кор кардан гирифт. ӯ ҳар рӯз сороро ҷеғ зада оварда аз ӯ дар корҳои хонаи худ ёрӣ металабид. дар вақти кор ё чойнӯшӣ ягон муносибат ёфта бойро ба вай таъриф мекард. аз софдилии бой, аз дӯст доштани ӯ занон ва духтаронро, хусусан аз меҳру муҳаббати падарона доштани ӯ ба соро гап мезад ва сороро насиҳат мекард, ки аз бой нашармад ва аз вай нахусад ва ба пурсишҳои ӯ кушоду равшан ҷавоб додан гирад. рӯзе дар охири ҳамин гуна насиҳатҳо ҳатто гуфт, ки агар бой ба ту ягон мақсади дигар медошт, магар ман роҳ медодам, ки ту дар ҳавлии мо биёӣ. кадом зан барои бо занони дигар алоқаи нодуруст пайдо кардани шавҳараш худаш роҳ додааст, ки ман роҳ медодам. бой мувофиқи он заминае, ки зани калонаш тайёр карда истода буд, ба соро муомилаи дӯстона ва меҳрубонона мекард. ба вай гап мепартофт. гоҳо ин гуна гаппартоиҳоро ба дараҷаи ҳазлу шӯхӣ меовард. соро бошад, муомилаи худро ба бой ҳеҷ дигар намекард. ҳар вақт гапҳои ӯро ба як навъ хусидан ва кебидан мешунид. ба пурсишҳои кӯтоҳакак ҳа ё ин ки не гуфта ҷавоб медод. ба рӯи ӯ ҳеҷ нигоҳ намекард ва гапҳои шӯхиёнаи ӯро ношунидагӣ бар ин мешуд. соро бо гапҳои зани калони бой як дараҷа дар ҳаққи бой аз шубҳа мебаромадагӣ бар ин шуда бошад ҳам, муомилаҳои зани хурдии бой тарафи шубҳаи ӯро қувватнок мекард. ӯ ҳар вақт ба соро пичинг мепаронид. ба хонаи бой омаду рафт кардани ӯро намефаронид. гоҳо ӯро рӯйрост коҳиш мекард. агар кӯтоҳ карда гӯем,
зани хурдии бой ба Соро мисли як палонҷ муомила мекард. Бой баъд аз он ки чанд вақт ба Соро гапҳои сарбастаи шубҳанок партофта гашта, муддаои худро рӯйрост пеши ӯ кушода монданӣ шуд, як рӯз дар вақте ки Соро аз хонаи бой баромада ба ҳавлии худаш рафта истода буд, бой ба ӯ дар роҳрави миёнаи ҳавлии дарун ва берун рост омада, бо як дасти худ аз банди дасти ӯ нигоҳ дошт ва ба дасти дигараш як ангуштарини нуқрагинро ба ангушти ӯ гузаронданӣ шуд. Соро дасти худро аз дасти вай кашида гирифта оташинона: «Ай бас ба шумо, ҳайфи шумо, шарм доред», гуфт. Соро ин гапҳоро чунон бо овози баланд гуфт, ки зани калони бой худро ба нодонӣ зада бошад ҳам зани хурдиаш дар хона шунида, чӣ гап гӯён давида ба роҳрав баромад. Аммо то расида омадани занак, Соро аз ҳавлии бой баромада рафта буд ва зану шӯй даст ба гиребон шуда монданд. Соро ба ҳавлии худ рафта, рӯймолеро ки бой ба ӯ ба зурӣ рӯйнамоӣ гӯён дода буд ва ӯ то ҳол вайро кор нафармудагӣ буд, аз ҷои мондагиаш гирифта бозгашта ба ҳавлии бой омад ва рӯймолро аз роҳрави дарвоза ба рӯи ҳавлии берун ҳаво дода, пас гашта ба кулбаи худ рафт ва баъд аз он қадами худро ба тарафи ҳавлии бой нагузошт. Соро пои худро аз ҳавлии бой ба сурати қатъӣ кашида бошад ҳам, бой ҳанӯз умеди худро аз вай накандагӣ буд. ӯ акнун барои тамоман ба даст даровардани Соро роҳ меҷуст. Ҳатто ӯ барои расидан ба ин мақсади худ то аз миён бардошта нест кардани мурод дар дили худ атқал карда буд. Лекин барои аз миён бардоштани мурод, ӯро нахусондан, дили ӯро пур кардан ва бо муомилаҳои ширин ӯро ба тарафи худ кашидан дар кор буд. Бой ҳамон рӯз бегоҳӣ, вақте ки мурод Рамаро аз чаро оварда, ӯро ба меҳмонхона дароварда, воқеаи дар миёнаи худаш ва Соро он рӯз рӯйдодаро ба ӯ ба ин нав ҳикоя кард. «Ман, — гуфт бой, — зани туро духтари худ ва келини худ барин медонистам ва ба ӯ мувофиқи ҳамин эътиқоди худ муомила мекардам. Имрӯз дар вақте ки як ангуштарини нуқрагинро ба вай ёдгории падарона гӯён доданӣ шудам, ӯ намедонам ба чӣ гуна шубҳа афтода ба ман гапҳои сахт зад, ҳатто маро дар пеши янгаҳоят шарманда кард». Мурод бо шунидани ин воқеа дар хаёл фурӯ рафт ва бой барои баровардани мурод аз ҳар гуна хаёлот боз давом дод. «Ту аз Соро ин ҳикояро мувофиқи фаҳмиши ӯ шунида, мабодо аз ман хафа нашавӣ гӯён ба ту рости гапро ҳикоя кардам. Ба ӯ фаҳмон, ки баъд аз ин ба ҳавлии ман рафтувой накунад». Бой муродро, ки аз гапи охирини ӯ «магар бой маро аз кор пеш мекунад» гуфта дар андеша афтодагӣ бар ин менамуд, дилдорӣ доданӣ шуда боз ба гап даромад. «Аз ин гапи ман ту гумон накун, ки ман аз ту ё ин ки аз Соро ранҷида бошам. Мақсади ман аз манъ кардани рафтувои ӯ паст кардани гапу гапчаҳои дар миёни занон пайдо шудагӣ мебошад. Вагарна ман он кирдори ӯро сабукии бачагона гуфта дар дили худ нагирифтаам. баъд аз ин ҳам некии худамро аз шумо дариғ намедорам». Мурод гапи бойро тамом шудагӣ гумон карда аз ҷояш хестанӣ шудан буд, ки бой боздаҳон кушод. Мурод ҳам баргашта нишаста гӯш дод. «Аз рӯи шунидаи ман, — гуфт бой, — ба наздикии шумоён се сар мешаведон. Ман аз вақте ки ин гапро шунидаам, як бузи серширро ба нияти фарзандии ояндаи ту дар дили худ баста мондаам. Кадом рӯзе ки кӯдак ба рӯи қадам ояд, он бузро ба ту месупорам, ки бурда ба ҳавлият баста мемонӣ. Оча бача дӯшида хӯрда мегарданд. Некиҳои маро Соро надонад, майлаш.
ӯ надонад худо ку медонад. Хуб гуфт бой баъд аз дидани муроди таскингирифта. Рафта Сороро аз бадгумонӣ барор. Мурод бо ҳазорон шубҳа ва шубҳаи зиёд ба хонаи худ рафт, лекин дар он ҷо ҳам шубҳаҳояш бартараф нашуданд. Соро аз вай пеш аз муомилаҳои бой ба худаш ба Мурод гап назада буд. Баъд аз он ки имрӯз мақсади бой равшан шуд, ҳамаи гапҳоеро ки дар байни худаш бой ва зани ӯ гузашта буд, аз аввал то охир як ба як ба шавҳараш гуфта дод. Мурод акнун ба тарзе ки шаку шубҳаро роҳе набошад, ба мақсади мурдории бой боварӣ пайдо кард. Мурод ба дари хонаи касе ки ба номусаш қасд карданӣ шудааст, баъд аз ин хизмат накарданро дар дили худ қарор дода бошад ҳам, ин қарорашро ба зудӣ ба амал овардан натавонист ва наметавонист. Барои рафтан аз кори бой аз ягон ҷои дигар кор ёфтан дар кор буд ва ҳоло он ки бойҳои қишлоқ бойро рӯи хотир карда, касеро ки кори ӯро партофта мебарояд, ба хизмат намегирифтанд. Камбағалони қишлоқ бошанд, худашон маҷбур буданд ки ба дари хонаи дигарон хизмат кунанд. Ба қишлоқҳои дурдаст кор кофта рафтан ҳам Мурод барои худ маслиҳат намедонист, зеро вай дар он сурат то кор ва ҷой ёфтан бояд зани худро дар ин ҷо монда мерафт ва ҳолон ки зани худро дар ҷое ки бои калонтари қишлоқ ба вай чашм духтааст, хусусан баъд аз партофта баромадани кори ӯ, танҳо мондан рафтани таҳлуканок буд. Ҳоло дурӯғ ҳам бошад, ман ба зани ту назари бад надорам, ӯро мисли духтарам ва келинам медонам, гуфтани бойро ғанимат дониста, худро ба нодонӣ зада гаштан гирифтан беҳтар аст. Ҳар вақт ки фурсат ҷои муносиб ёфт шуд, аз он ҷо халос шудан осон аст. Баъд аз 4-5 моҳи моҷарои ангуштарин, Соро ба як писарча модар шуд. Шодие ки ба сабаби ба рӯи қадам омадани ин навзод ба падар ва модар рӯй дод, аз андоза берун буд. Бинобар ин бе ҳеҷ чун чаро номи кӯдакро Шодӣ монданд. Соро ба сабаби душвориҳое ки дар вақти зоиш рӯй медиҳад, бо тарсу ҳаросе ки дар аввалин бор зоидан рӯй доданаш ба ҳар зан табиист ва дар охир ба сабаби сиҳат ва саломат модар шудан, ба як писарчаи ғунчамонанд аз хотири худ муомилаи беномусонаи эшонқулбойро қариб бароварда буд. хусусан баъд аз он ҳодиса ҳеҷ ном набурдани бой Сороро ва ба болои ин кам накардани ӯ ёрмандиҳои моддиро ва некутар кардани ӯ муомилаи худро ба Муродро ва ҳам Сороро ба сари фаромӯш кардани он қасди бади ӯ наздик оварда буд. Ҳардуи инҳо ҳам он ҳаракати ӯро ба як иғвои шайтонии муваққатӣ ҳамл карда гумон мебурданд, ки ӯ баъд аз он ҳаракат аз ин гуна кирдори нописанд тавба кардааст. Вақте ки бой бо шунидани таваллуди бача як бузи серширро, ки он ҳам дар ҳамон рӯзҳо бачадор шуда буд, ба хонаи Мурод фиристод, дилпурии Мурод ба ростқавл шудани бой боз ҳам пуртар шуд. Зани калони бой барои чақалоқбинӣ ба хонаи Соро омад. ӯ мувофиқи одат барои навзод як куртачаи суфӣ духтагӣ овард. Барои бача умру давлат ва барои Соро сиҳат ва қувват хоҳиш карда баромада рафт. Аммо ӯ ин дафъа на аз бой ва на аз некӣ ва меҳрубонии ӯ чизе ба забон наёвард. ӯ худро чунон нишон дод, ки гӯё аз он таърифҳое ки дар ҳаққи бой ба Соро карда буд, ҳиҷолатманд аст ва бой бо иғвои шайтон ӯро дар пеши Соро шарманда кардааст. Ин муомилаи бойбибӣ ҳам сабаб шуд, ки Соро он нодонистакориҳои ӯ ва ба иғвои шайтон фирефта шудани шавҳараш бойро як дараҷа бахшад. Соро баъд аз гузарондани рӯзҳои вазнин ва бемадории зоиш якбора расида рафт. иштиҳои ӯ ба дараҷае ки аз он пеш надида буд кушода шуд. ҳар чизе ки мехӯрд гӯё ҳамаи он ширу гӯшт мешуд.
шир писарчаи ба ҷон баробарашро сер карда мерасонид ва гӯшт ба бадани худаш пайваста бадани дар зоиш заифшудаашро пурра ва мушакҳои сустгаштаашро ғафс, сахт ва чандир мегардонд. ӯ ҳар рӯз кӯдакро ба парпеч печонда ба ҳавои тоза ва софи кушода мебаровард. навзод бо дидани лолаҳои рӯи дашт, сабзаҳои лаби кишт хушҳол мегашт. вақте ки ба сабаби ба худашон наздик шудани Соро чумчуқҳо ва парвонаҳо аз байни алафзорҳо мепариданд, Шодӣ ҳам гӯё ки аз пайи онҳо паридан мехоста бошад, дар бағали модараш ба ҷавлон медаромад. намедонам аз дидани гулҳо, лолаҳо, сабзаҳо ва паррандаҳо ба бачаи навзод чӣ завқ рӯй медода бошад, ки ӯ лаби худро ғунчаи нимшукуфта бар ин нимкушо карда механдид. Соро, ин модари меҳрубон, ба он бачаи ба ҷон баробараш маҳву мот шуда буд. ӯ аз рӯю пешонаи навзод чунон ки қанди ба гул омехтаро макида бошад мебусид. ба ҷои нарми сарангуштҳои худ аз ду тарафи даҳони бача мулоимона пӯчида хандаи ӯро боз ҳам ширинтар ва боз ҳам намакинтар мекунонид. ҳатто Соро дар як рӯзи ин гуна хурсандӣ барои навзоди худ шеъре баста буд, ки он чунин буд: шодиҷони ман, меҳрубони ман, дардат набинад ҳаргиз ҷони ман, лола расида, сабза дамида, чун гул хандида, шодиҷони ман, боди баҳорон ҷойи шуд дар ҷаҳон, ҷони ман бошад, шодиҷони ман. вақте ки шодӣ қадре калонтар шуда ба озодона ҷунбонидани дасту пои худ қувват пайдо кард, шодии Соро боз ҳам зиёдтар гардид. гоҳо Соро ба рӯи сабза пойҳои худро дароз карда менишаст ва шодиро ҳам рӯ ба рӯи худ карда дар байни зонуҳои худ мешинонид. Соро бештарин дар ҳамин гуна вақтҳо шеърхониро сар мекард. вақте ки Соро бо оҳанги кӯтоҳи бачагона лекин ҳиҷоҳоро якка якка ва равшан карда шодиҷони ман, меҳрубони ман, дардат набинад ҳаргиз ҷони ман мегуфт, Шодӣ ҳам бо ҷунбонидани даст, сар ва тамоми бадани худ усули шеърро нигоҳ медошт. ӯ кафшҳояшро кушода дошта, дастҳояшро боло мебардошт, чунон ки чапак мезада бошад. панҷаҳои дасташро рӯ ба рӯи ҳам оварда баробари оҳанги ҳиҷоҳо ба ҳаракат меовард ва дар ҳамин вақт сарашро ҳам мувофиқи ҳаракати дасти худ ва оҳанги шеър меҷунбонид ва инчунин гӯё ки аз ҷой ҷастан ва рақс карданро мехоста бошад. тамоми баданашро мувофиқи оҳанг ва ҳаракат дар ҷои нишастагиаш бардошта мегузошт. Соро, ки аз ин бозӣ ва шодмонии шодӣ завқ мегирифт ва шавқи барзиёд пайдо мекард, ба хондани ин ашула медаромад: чашми сиёҳи зоғи ту, модар набинад доғи ту, чашми ману чароғи ман равшан шуда ба боғи ту. вақте ки Соро ин ашуларо месуруд, Шодӣ ҳам баъд аз қадри ором истода ба ашула гӯш додан, мувофиқи ҳавои ашула ҷунбиши худро дигар мекард. Соро ҳамеша дар охири ин гуна базмҳои бачагонаи худ ин шеъри бачагонаи серҳаракатро дар ҳавои рези уфар мехонд: ҳадурсӣ дурсӣ дурсӣ, баро ба рӯи курсӣ, гулам гули ҷамолат, ҷамоли баркамолат, кам нашавад висолат, ҳадурсӣ дурсӣ дурсӣ, баро ба рӯи курсӣ. бӯяки ту чун баҳор, рӯяки ту чун анор, мушки ту мушкбор, ҳадурсӣ дурсӣ дурсӣ, баро ба рӯи курсӣ. рӯи ту пурнур бод, ғам зи дилат дур бод, душмани ту кур бод, ҳадурсӣ дурсӣ дурсӣ, баро ба рӯи курсӣ. вақте ки Соро ин ашуларо дар ҳавои рези уфар мехонд, Шодӣ ҳам аъзои бадани худро дар ҷунбиш оварда бо ҷустӣ ва чобукии гардбодмонанд дар ҷои нишастагии худ ҳаракат мекард. дар ин ашула
на танҳо даст ва сари ӯ, балки ҳамаи аъзои бадани ӯ то чашмҳо, абрӯҳо, пӯстҳо, гӯшт ва мушакҳояш ҷудогона ҷудогона, лекин дар як оҳанг меҷунбиданд. дар ин вақт шавқу завқи Соро аз ҳадди охираш мегузашт. ӯ аз ҷояш ҷаста хеста, бачаро ба рӯи дасташ мегирифт. ӯро дар дасти худ ҳаппаквор бозӣ медошт. ӯро ба боло ҳаво медод ва бо чолокии шоҳинворона ӯро аз ҳаво мегирифт. даст, по, сар, гардан, чашм, рӯй ва ҳама ҷои ӯро бо як чашмгуруснагии модарона мебусид. бояд Шодӣ ҳам аз ин корҳои модари меҳрубонаш завқ мегирифта бошад, ки ӯ қиқироззанон механдид. бо вуҷуди ҳанӯз забон набароварда буданаш, ки медонад чӣ мақсадҳояшро ба модараш фаҳмонданӣ шуда, бо шавқу шодӣ ангу унг мекард ва аз кому забони худ садоҳои маъниҳояшон ба мо номафҳум мебаровард. Соро ҳам кунҷи доҳони фарзанди дилбанди худро бо сарангушташ нарм-нармак зер карда истода, бо ҳамон садоҳои номафҳумаънӣ ба ӯ ҷавоб медод. маънии он садоҳо ба мо номафҳум бошад ҳам, ба Шодии ҳанӯз забон набаровардагӣ мафҳум буд. бинобар ин ӯ дар вақти он гуна садоҳо баровардани модараш гӯш дода дам меистод. ҳар вақт ки модар дам шуд, ӯ қиқироз зада механдид ва боз бо садоҳои ба мо номафҳум аз гуфтаҳои модари меҳрубонаш хушнуд будани худро ба ӯ мефаҳмонид. бузу бузғола ҳам барои Соро ва Шодӣ як машғулияти калоне шуда буданд. Соро дар вақтҳои хобидани Шодӣ аз киштзорҳо ва ҷӯю ҷарҳо алафҳои сабзу хуррамро чида оварда ба буз дода, ӯро рӯз то рӯз фарбеҳтар ва серширтар мекард. вақте ки Соро Шодиро бардошта пеши буз меовард, ӯ аз дидани буз, хусусан бузғола, аз ҳад зиёд шодмонӣ нишон медод. бузғола бо ишорати Соро ба ҳар тараф медавид, ба китфи танӯр ҷаста мебаромад ва дарав монанди кафтари худро аз ҳаво андохта, муаллақзанон худро ба замин мепартофт. ду бӯи пешашро баланд баробари сараш бардошта, монанди одам рост мешуд. ҳатто ба дарахт баромаданӣ шуда, ба танаи он мечаспид. девори пастаки кулбаи Мурод бошад, гӯё доре буд, ки барои бозии бузғола кашида мондаанд. ӯ ба як ҷастан ба сари девор мебаромад. мисли як дорбози чобукҳаракат морвор ба рӯи девор медавид. гоҳо бо ҳамон устоӣ ва чобукӣ, ки пеш мерафт, паснокӣ ҳам мегашт ва дар ҷойҳои борики девор, ки ду пояш паҳлӯи ҳам намеғунҷиданд, пойҳои пасу пешашро мехвор бар сари девор қатор мегузошт. шохҳои як дарахти тути дар кӯча будагӣ, ки бар болои девор паҳн шуда буд, барои бузғола ҳам хӯрок ва ҳам бозӣ буд. бузғола бар рӯи девори борик бо ду пои ақибаш рост мешуд. ду пои пешашро ба наздикии яке аз он шохҳо монда, вайро зер мекард ва бо лабҳои чақони часпонаш баргҳои кабуди зумуррадрангро мечид. бо дандони маҳини аррамонандаш он баргҳоро ғиҷроззанон мебурид, мехоид ва фурӯ мебурд. модарбуз гӯё ба ин ҳаракатҳои фарзанди шухшангаш норозӣ бошад, дар поин истода ба оззанон фарёд мекард. монанди модароне, ки аз бом ва дарахт баромадани бачагонашон аз ваҳми афтудани онҳо дар ташвиш меафтанд, бетоқатӣ мекард. аммо бузғола монанди бачагони нобошамӣ, гапнодаро, ки бо гапи модаронашон гӯш намеандозанд, аз бетоқатиҳои модараш парво надошт. ӯ ин гуна бозии бачагонаашро то пир шудани ҳафсалааш давом медод. вақте ки бозӣ ба дилаш зад, чор пояшро ба чор тараф кушода ё зонида, монанди оббозе, ки аз болои дарахти баланд ба гуми чуқурии об ҳаво медиҳад, худро ба рӯи замин мепартофт ва дарҳол монанди циркбозон бо як чобукии паррандавор
худро рост гирифта ба пеши модараш медавид. вақте ки бузғула ба пеши модараш расид, бо ду пои пешаш чӯбка зада тумшуқи дарози худро ба синаи ӯ мебурд. аммо синахалтае ки ба пистони модараш кашида шудагӣ буд, вайро ба ёфтани сина ва макидани он роҳ намедод. бузғула баъд аз он ки пистони модарашро ду-се бор бо тумушқи тезу сахти худ мезад, аз ёфтани сина умедашро канда ба паҳлӯи модари рост истодааш мехобид. ӯ акнун дам мегирифт. шодӣ ҳам ба ин кори модари худ тақлид карда, бузичаи ҳамзоди худро хору мол кардан мехост. соро ин хоҳиши фарзанди худро дида, ӯро ба пеши бузғула наздик мебурд. шодӣ панҷаи шохчаи марҷонбарин сурх ва нозуки худро пеш бурда, мӯйҳои бузичаро мекашид ва нохунҳои чун барги ғунчаи ношукуфта нарм ва нимранги худро ба лаб ва дандонҳои вай расонида қитиқ мекард. магар ин кори бачаи хурдсол ба бузғула хуш меомад ва мефорид ки вай ҳам бадали ин корро мегардонид. ангуштони шодиро мемакид, кафи дасташро мебусид ва гоҳо гӯё ки ташаккур мекунам мегуфта бошад, бо овози маҳини худ баъс гуфта мемонд. шодӣ аз ҳаракат ва баъс гуфтани бузғула ба шавқ омада, ӯ ҳам ҷавлонкунон анг-унг мегуфт ва бо дасти лабҷунбонӣ дар бораи бузғулаи ҳамбозии худ ба модараш ҳикоятҳо мекард. соро монанди як тарҷумони чандзабондон гапҳои шодиро ба бузғула ва суханҳои ӯро ба шодӣ тарҷима карда медод. ӯ аз забони бузғула ба шодӣ мегуфт: ман туро дӯст медорам. мову ту дар як вақт зоида шудаем. модарам ҳам туро дӯст медорад. ӯ туро мисли модари худат шир медиҳад. мову ту на танҳо ҳамбозӣ ва ҷура ҳам ҳастем, балки мо ҳарду бародари ширхӯраи якдигар мебошем. ва аз забони шодӣ ба бузғула мегуфт: ман туро дӯст медорам. ман рӯи туро, мӯи туро, бӯи туро дӯст медорам. ман пашми туро, чашми туро, чашми бехашми туро, суми чун яшми туро дӯст медорам. ман ҳама кори туро, кору кирдори туро, тарзи рафтори туро, чашми хумори туро дӯст медорам. мурод бо дасти худ як чароғпоя сохта буд. ин чароғпоя бисёр содда буд. ӯ 4 дона чӯби сечоряки метриро ёфта, ба сари он чӯбҳо як тахтачаи чоркунҷаи ҳар тарафаш якваҷабиро ба 4 мех парчин карда, номи инро чароғпоя наҳода буд. як рӯз соро дар вақте ки бузғула ба сари девор бозӣ мекард, чароғпояро аз хона гирифта бароварда ба рӯи ҳавлӣ гузошт ва бо нишон додани алафи кабуд бузичаро аз сари девор фуровард. соро баъд аз 2-3 даҳон алаф хӯрондан, бузичаро бардошта ба рӯи чароғпоя гузошт. ба рӯи тахтаи танги чароғпоя нӯкҳои 4 пои бузғула ғун меистоданд. соро монанди лаклакбозон ашула хонда, мувофиқе ки ҳавои ашула чапак задан гирифт. шодӣ ҳам ки акнун нишаста метавонист ва дар он ҷо дар наздикии модараш менишаст. модарашро тақлид кард ва ҳам ба чапакзанӣ даромад. соро бо чапакзанӣ мехонд: ҳадурсӣ дурсӣ дурсӣ баро ба рӯи курсӣ. бузғула баъд аз андак гӯш андохта истодан, ба овози ашула ва садои чапак дар рӯи чароғпоя гирд гирд гаштанро сар кард ва дар он ҷои танг, дар ҳолате ки 4 пояш дар як ҷо ғун истодааст, сумҳояшро тез тез якпаҳлӯ бардошта монда, чунон бо чолокӣ мегашт ки гӯё парик бар сари тираш мегашта бошад. ин бозӣ ҳам ба шодӣ, ҳам ба соро ва ҳам ба худи бузғула бисёр хуш омад. бузғуларо рӯзҳои аввал соро бо дасти худ бардошта ба рӯи чароғпоя мегузошт
ва ба бозӣ меандохт. аммо вақте ки он ҳайвонбачаи зирак ба ин кор одат кард, худаш ҷаста ба рӯи чароғпоя мебаромадагӣ шуд. ҳар вақт ки Соро «ҳа дурсӣ» баро ба рӯи курсӣ гӯён аз шӯла сар мекард, бузича ҳам дар тоз омада бо як хез гурбавор худро ба рӯи чароғпоя мегирифт ва гирд гашта ба бозӣ медаромад. Мурод рафта рафта фикри худро дар ҳаққи бой тамоман дигар кард. Бой ба болои ин, ки ҳамеша ба Мурод муомилаи нек мекардагӣ шуд, писари ӯ Шодиро ҳам аз ёдаш намебаровард. Гоҳо баъд аз ош як порча гӯшти равғанинро ба Мурод дода, ма инро ба писарча бармегуфт. дар шабҳои бозор ба номи Шодӣ як коса оши палав доданро бошад ҳеҷ фаромӯш намекард. ҳарчанд аз моҷарои ангуштарӣ 2 сол гузашта бошад ҳам, он моҷаро тамоман аз хотирҳо, ҳатто аз хотири Соро низ фаромӯш гардида бошад ҳам, бой Сороро ҳаргиз ном намебурд. ин кори бой рӯз то рӯз Муродро сахт бовар мекунанд, ки бой он ҳаракати нописандро бо иғвои шайтон карда будааст. ҳоло шарманда ва пушаймон аст. дар муддати 30 сола хизмати Мурод, бой ба ӯ ҳамеша нонҳои қоқшуда ва мағоркардаи ҷавин ё ин ки зағора медод. ба ҷои хӯроки гарм ҳамеша оши сарқути хунукшуда ё ки оби дегу табақи шуста юндӣ насиби ӯ буд. акнун бошад, бой Муродро бо нони гандумин мулоим ва оши гарм сер мекард. ҳатто гоҳо дар дашт, дар чароғҳо ҳам барои Мурод нони гарм ё ин ки оши гарм мефиристод. ошу нони гармро ба чароғгоҳ барои Мурод додар арӯси бой, додари зани калонаш Шоқул мебурд. Шоқул як бойбача буда, аз падари худ якаписар буд. давлату обу замини падари Шоқул, Субҳонқул, баробари Эшонқулбой набошад ҳам, яке аз бойҳо ва калоншавандаи қишлоқ ҳисоб меёфт. ӯ духтари худ Сонияро, ки фарзанди аввалинаш буд, ба калонтарин бойҳои қишлоқ Эшонқулбой дода, обрӯи эътибори худро боз ҳам зиёдтар карда буд. Субҳонқулбой чандин ятиму чӯпон кор фармуда, корҳои хоҷагии худро худаш идора мекард ва писари ягонааш Шоқулро бошад, ҳеҷ коре намефармуд. Шоқул ҳар вақт яке аз аспҳои падарашро савор шуда ба тӯйҳо ва тамошоҳо мегашт. баъд аз мурдани Субҳонқул ҳамаи мулку моли ӯ ба Шоқул монд. Эшонқулбой аз Шоқул мероси зани худ Сонияро талаб карда бошад ҳам, ӯ чизе надод. домод ва додарарӯз чанд вақт қозибозӣ карда бошанд ҳам, Эшонқулбой чизе гирифта натавонист. зеро аз як тараф Шоқул ба сабаби бойбачаи навкиса буданаш ба дари қозӣ ва ҳоким бисёр пул харҷ кард. аз тарафи дигар Сония, ки даъвогари ҳақиқии моли мероси падар буд, ба сабаби болои худаш занг гирифтани шавҳараш аз вай ранҷидагӣ буд. бинобар ин ӯ моли меросии ман ба дасти додарам истодан гирад гуфт. сабаб ин буд, ки дар байни Эшонқулбой ва Шоқул алоқаи хешӣ кандагӣ буд. агар гоҳо Шоқул ба хонаи Эшонқул барои дидани ҳамширааш равад ҳам, ба қадри имкон кӯшиш мекард, ки дар вақти дар ҳавлӣ набудани бой равад. агар рафтани ӯ ба он ҷо ба ногоҳ дар вақти дар ҳавлӣ будани бой рост ояд, ӯ ба бой як саломи хушк дода ба хонаи ҳамширааш медаромад ва боз аз он ҷо баромада мерафт. баъд аз мурдани падараш, кори хоҷагии Шоқул ба харобӣ оварда буд. ӯ шахсан ба кори хоҷагӣ, чунон ки дар вақти падараш одат карда буд, ҳеҷ нигоҳ намекард. ӯ шабу рӯз ба сайру тамошо мегашт ва гоҳо як милтиқи шикории шалақро гирифта
ба шикор мебаромад. ҳоло ҳам ҳар вақт дар зери пои ӯ як асп буд, лекин ин асп монанди аспоне ки дар замони падараш савор мешуд, аспи бидав набуда, як аспи тоту буд. ин аспи ӯ на дар шикор ва на дар кӯбкорӣ ҳеҷ кор намеомад. бо вуҷуди ин, Шоқул ҳар вақт ки аз сайру тамошо баргашта ба қишлоқ меомад, ба таъриф кардани аспи худ, милтиқи худ ва ҳунармандии худ медаромад. кадом рӯзе ки ӯ ба кӯбкорӣ рафта бошад, дар бозгашт ба аҳолии қишлоқ фахркунон 10 сарбуз андохта гирифтани аспи худро ҳикоя мекард. дар рӯзи аз шикор баргаштанаш мегуфт ки ман имрӯз 3 оҳуро бо милтиқ андохтам ва 2 оҳуро бо асп тохта дастгир кардам. дурӯғ будани ин лофи ӯро дониста истода, гоҳо яке аз қишлоқиён мепурсид ки пас дар куҷост он 5 сар оҳу, ки ягонташро мо кабоб карда хӯрем ва дуо кунем ки аспатон аз ин ҳам давандатар ва милтиқатон аз ин ҳам нишонгиртар шавад. Шоқул дар ҷавоби он ҳеҷ фикр карда наистода, дар бозгашт дар фалон қишлоқ дар хонаи яке аз ошноҳояш фуромаданашро, яке аз оҳувонро дар он ҷо кабоб карда хӯрданашро ва боқимондаи оҳувонро ба он ошнояш инъом карда омаданашро ҳикоя мекард. ва дар охири ҳикояташ мегуфт ки одати ман ин аст ки ягон чиз дар дастам бошад, ба касе ки аввал ба ман рост ояд медиҳам ва бардошта ба хона намеорам. ва ҳолон ки ӯ ятимашро ба сабаби ин ки ӯ як мурғашро саҳван кушта буд, зада дандонашро шикаста буд. ин воқеа ба ин тариқа рӯй дода буд. як вақт Шоқул ба яке аз ятимҳояш фармуд ки рӯи даричаи ниҳолзорашро каландгардон карда алафу юнучқа корад ва хабардор шавад ки то бех бастани юнучқаи нав мурғон вайро чида хӯрда хароб накунанд. ятим он заминро алаф кишт. як вақт барои хабаргирӣ пеши алафи нав киштагиаш омад ки як гала мурғони хуҷаин дар алафзор паҳн шуда заминро ханҷол карда, торҳои алафи навхезро бо решаашон аз замин кашида хӯрда истоданд. ӯ мувофиқи таъини хуҷаин мурғҳоро пеш карданӣ шуду аз замин себ барин як сангро гирифта ба тарафи мурғон ҳаво дод. тифоқо санг ба калаи як мурғ бархӯрд ва он мурғ типирос зада мурда монд. Шоқул ин ҳодисаро фаҳмида, он ятимро ба сутуни айвон баст ва чанд қадам дур истода ҳамон сангеро ки ба вай мурғ мурда буд, ба тарафи ятим ҳаво дод. ятим кафидастони худро ба чашму сари худ сипар карда, онҳоро аз офати санг нигаҳдорӣ карда бошад ҳам, санг ба тумушқи ӯ бархӯрд, лабҳояш хуншор шуд ва 2 дандони пешаш шикаст. номи ин ятим дар асл Эргаш бошад ҳам, баъд аз ин ҳодиса ӯро Эргашбедандон мегуфтагӣ шуданд. дар вақтҳои охир дар миёнаи Эшонқулбой ва Шоқул созиш ба ҳам омада буд. ин созиш бо кӯшиши Эшонқулбой шуд. Эшонқулбой рӯзе ба зани худ Сония гуфт ки ба додари худат гӯй ки ба ман елқа карда нагардад. ҳарчанд ӯ ба ман беҳурматӣ карда бошад ҳам, ман ӯро кайҳо бахшидам. бо ман хешвор рафтуҳое кунад. яке аз аспони хуби маро савор шуда гардад. ман аз мардум шарм медорам ки додарарӯсам як аспи тотуро савор шуда ба кӯбкориҳо равад ва аз дунболи бузкашон аққаи аъло барин ин тараф он тараф бефоида давад. бо миёнаравии Сония дар миёнаи домод ва додар арӯс оштигӣ рӯй дод. барои ошти хӯрак бой Шоқулро зиёфат карда ба ӯ ҷома пӯшонид. баъд аз ин зиёфат Шоқул ҳар рӯз як бор ба хонаи бой меомад
агар ба кӯбкорӣ ё шикор рафтанӣ шавад, ба яке аз аспони бидави бои савор шуда мерафт. дар шикор гоҳо милтиқи панҷтираи бойро бурда, оҳу, гург ва монанди инҳо ҳайвонҳои калонро меандохт. баъд аз ин воқеа аҳолии қишлоқ ҳам худтарифкуниҳои ӯро бемасхара доштанд гӯш мекарданд, чунки ӯ акнун аз кӯбкорӣ як ё ду бузро дар зери тақими худ овезон карда меовард. аз шикор ҳам хушку холӣ намегашт. гоҳо оҳу, гоҳо мурғи титав ва гоҳо пӯсти рӯбоҳ ё гург қоши зини ӯро зинат медод. шоқул аз ятим ва чӯпонҳои худ хабардорӣ накунад ҳам ва аз чӣ хӯрда, чӣ пӯшидани онҳо ҳеҷ напурсад ҳам, ин вақтҳо ба корҳои хоҷагии Эшонқулбой ёрмандӣ мерасонд. зиндагонии Соро ва Мурод бо хушӣ мегузашт. бузи очабача, ки дар вақти зоида шудани шодии Эшонқулбой ба онҳо дода буд, дар соли савум ба 10 сар расид. хона аз ширу қаймоқ ва ҷурғоту маска пур шуд. шодии 3 сола, ки бо ширу қаймоқу ҷурғоту маска калон шуда буд, аз бачагони 4-5 сола калонтар ва пурратар менамуд. Мурод ҳам дар худ қувваи ҷавонӣ пайдо карда буд. зани ҷавони соҳибҷамоли қобил, писари тандурусти бо ақлу идрок, кулба ҳам бошад хонаи аз они худ 10 сарбуз, ки бо зиндагонияш хусусан барои тарбияи зану бачааш ёрмандӣ мерасонанд, вақти ӯро хуш, дили ӯро тоза ва майнаи ӯро аз ташвиши зиндагӣ осуда медоштанд. Мурод ҳар пагоҳ ба хонаи хуҷаин меравад. баъд аз хӯроки пагоҳӣ гӯсфандонро ба чаро меронд. бегоҳӣ баъд аз ба оғил даровардани рама ва хӯрдани оши бегоҳӣ ба хонаи худ бармегардад. гоҳо аз хонаи бой барои писарчааш гӯшт ё ош ҳам меовард. ин гуна шароити чӯпонӣ ва хизматгорӣ барои Мурод шароите буд, ки дар умри аз он пеш гузаронидааш ҳеҷ надида буд ва ин гуна хушбахт шудани худро ҳаргиз гумон ҳам намекард. Мурод ҳамаи ин хушбахтиҳоро аз пою қадами неки занаш ва аз бахти баланди писараш медонист. бинобар ин онҳоро боз ҳам зиёдтар дӯст медошт ва хотирҳошонро боз ҳам зиёдтар нигоҳдорӣ мекард. вақте ки Мурод ба хонааш омад, мондагиҳои он рӯзааш тамоман аз баданаш мебаромад. занаш барои ӯ чой, шир ва ҷурғот мекашид. писараш ба бағалаш даромада риши ӯро бозӣ мекард, рӯи ӯро мебусид ва худро ба вай мебусонид. шодӣ ба падараш чунон одат карда буд ва ӯро чунон дӯст медошт, ки дар вақти дар хона будани ӯ як дақиқа ҳам аз бағали вай намефуромад. ҳарчанд хобаш ояд ҳам ба ҷойгаҳ даромада намехобид. ҳар шаб дар бағали падараш хобаш мебурд ва баъд аз он ӯро ба ҷойгаҳ монда меёзонданд. Соро худашро боз ҳам хушбахттар ҳис мекард. ӯ баъд аз расидан ба Мурод аз ғами танҳоӣ халос шуда бошад, баъд аз рӯидани шодӣ, доғи падару модар ва дигар хешу таборҳои мурдаашро аз ёд бароварда буд. ӯ шодӣ дошт, гӯё ҳама чизро дошт. ӯ аз ин хусус ҳам фикр мекард, ки худаш ҳам мисли Мурод ҳамаи хушбахтиҳои хонаро аз пою қадами неки худаш ва аз шарофати шодӣ, ки ӯро ҳам худаш зоидааст, медонист. шодӣ акнун 3 сола шуда бошад ҳам калонворона рафтор мекард. ӯ аз як тараф худро аъзои соҳибҳуқуқи хонадон донад, аз тарафи дигар худро соҳиби вазифа ҳам медонист. ӯ акнун барои бозӣ на танҳо аз модараш ёрмандӣ талаб намекард, балки кӯшиш мекард, ки ба корҳои рӯзгори модараш ёрмандӣ ҳам расонад. агар модараш бузҳоро ҷӯшиданӣ шавад, бузғолаҳоро ӯ нигоҳ медошт. агар модараш шир пухтан хоҳад, ҳезумро ба сари оташдон ӯ меовард.
агар модараш гуппӣ заданӣ ва маска ҷудо карданӣ шавад, офтобаи обро ба сари гуппӣ ӯ меовард. агар модараш ҷомашӯӣ кунад, бо дасткаду аз дег оби гарм гирифта ба тағора ӯ меандохт. як пагоҳ Мурод аз хоб барвақттар хест ва занаш ҳанӯз бедор нашуда буд. баъд аз шустани дасту рӯяш занашро бедор карда гуфт: ман мехоҳам имшаб дар хонаи хуҷаин ош нахӯрам ва хона омада бо шумоён хӯрам. ту имрӯз ширҳоро пухта ҷурғод нахобонда монд ва бегоҳӣ як ширбиринҷи сершир паз. барвақттар тайёр кун, ки ман имрӯз аз шом пеш меоям. Мурод ба кораш рафт ва Соро ҳам аз ҷояш хеста корҳои рӯзгорашро сар кард. ӯ то аз хоб бедор шудани шодӣ барои вай ва худаш хӯрок тайёр карда монд. Шодӣ бедор шуда дар ҷои хобаш истода ба модараш садо дод: оча, бузҳоро ҷӯшидӣ? ҷӯшидам, чӣ буд? ҷавоб дода пурсид модараш аз рӯи ҳавлӣ, ки он ҷо руфта истода буд. бузичаки почаалоро ҳам ҷӯшидӣ? вайро соли оянда меҷӯшам, ҳоли вай бача аст, модар нашудааст. кай ки модар шавад, сонӣ шир медиҳад. Не, ман дидам, вай шир медиҳад. гӯён Шодӣ аз ҷой хеста ба чароғпоя часпид, ки вайро бардошта берун барорад, аммо натавонист. чароғпоя ғалтид ва чароғи сиёҳ аз болои вай ғалтида рафт. равғани чароғ ба ҳар тараф пош хӯрда, палоси хонаро равғанолуд кард. Шодӣ ба гирья даромад. Соро садои тақарос задани чароғпоя ва овози гирьяи Шодиро шунида, чӣ шуд гӯён давида рафта ба хона даромад. Соро аз рӯи хона чароғ ва чароғпояро гирифта истода: гирья накун, ман ин бор туро намезанам. баъд аз ин ҳушёр шуда гард, боз ягон чизро зада нағалтонӣ. чаро мегӯӣ, ки бузичаки почаало шир намедиҳад? ман чароғпоя бардошта баромаданӣ шудам, ғалтид дия? Соро тааҷҷубкунон ба Шодӣ нигоҳ кард. чашми сиёҳи калони шӯлапоши ӯ дар зери қатраҳои гирья медурахшиданд ва чашми вай дар ин вақт гули чашми гусолаи пуршабнами ба рӯяш нав офтоб тофтагӣ бар ин менамуд. рӯи ӯ, ки дар зери тарс ва шарм сафеди сурхчатоб шуда буд, барги гули гулобии тару тоза бар ин ҷилва мекард. Соро ба пеши ин намуди дилкаши писарчаи баҷон баробари худ худдорӣ кардан натавонист. ӯро ба бағал кашида, то сер шудан чашми рӯи ӯро бусид. ҳамин ки домани бача ба почаи Соро расид, тар будани вай маълум шуд. ӯ бачаро аз худ дуртар карда: то имшаб гуноҳи калон карда будаӣ, барои ҳамин мегиристидия? гӯён ба сари боғча рафта барои Шодӣ куртаи тоза гирифт. ман тар накардаам, шири бузичаи почаало расид. гӯён Шодӣ боз модарашро дар тааҷҷуб андохт. кани гӯй, чӣ шуд, ки шири бузичаи почаало домани туро тар кард? гуфта пурсид Соро, дар вақте ки ба бачааш куртаи тоза мепӯшонид. ман дар хобам дидам, ки гӯён Шодӣ ба ҳикояи хоб даромад. чароғпоя дар рӯи ҳавлӣ монда, дурсӣ баро ба рӯи курсӣ гуфтаам. бузичаки почаало хез зада ба рӯи чароғпоя баромадааст ва аз синаҳояш ҳам шир омадан гирифтааст. ман доманама доштам, ки шири вай ба замин нарезад, лекин шир аз доманам гузашта почаҳоямро тар карда ба замин шоридааст. Соро аз хоб ва кирдори писараш ба шавқ омада, ҷавоби ӯро бо ин ашула дод: бузичаки балояки ту, почеш алояки ту, соли дигар медиҳад шир барояки ту. Не, бузичаки почаалояки ман ҳамин сол шир медиҳад,
ҳозир шир медиҳад. Ту чароғпояеро ба рӯи ҳавлӣ бароварда деҳ, мебинӣ ки шир медодааст. Гӯён почакӣ задан гирифт Шодӣ, ки аз назадан ва ҷанг накардани модараш хотирҷамъ шуда буд. Соро шасти писарчаки дустрӯяшро нашикаст ва дилаш нашуд, ки гапи ӯро гардонад. Чароғпояро бароварда ба рӯи ҳавлӣ монду ана ҷӯшидан гир, бузичаки почаалоятро гуфт. Шодӣ ба пеши чароғпоя истода, ҳадурсӣ дурсӣ баро ба рӯи курсӣ гӯён ашуларо сар кард. Бо шунидани овози ашулаи Шодӣ аз ҳама пештар бузи ҳамсоли Шодӣ, ки ҳоло модари ду бача шуда буд, давида пеши чароғпоя омаду ба рӯи вай баромада ба гирд гаштан даромад. Бузичаки почаало ҳам, ки бачаи дуввуми он буз буд, аз дунболи модараш омада ба болои чароғпоя баромаданӣ шуд ва бо хез задани вай модараш барои вай ҷой холӣ карда, худро аз болои чароғпоя партофт. Бузичаки почаало худро ба рӯи чароғпоя гирифта ба бузӣ даромад, аммо шир надод ва Шодӣ ҳарчанд чашм духта бошад ҳам, синаашро дида натавонист. «Оча, ин шир надод, синааш ҳам нест», гуфт Шодӣ бо оҳанги нохушнудона. «Магар ман нагуфтаам, ки имсол шир намедиҳад», гуфт Соро. Шодӣ бузичаки почаалои дурӯғкорро, ки ӯро дар хобаш фиреб дода буд, аз болои чароғпоя пеш кард ва ба ҷои ӯ чанд бузичаи дигарро ягон бо навбат бароварда бозӣ кунондан гирифт. «Биё хӯрок мехӯрем», гуфт Соро, ки баъд аз руфта шудани хона дасташро мешуст. Шодӣ бузбозиро партофта ба пеши модараш давид. Соро даст рӯи бачаашро шӯёнда, ӯро ба сари хӯрок бурд. Соро баъд аз хӯрок дари хонаро қулф кард ва бузҳоро ба чаро бурданӣ шуда аз ҳавлӣ баромад. Шодӣ ҳам як чӯбдасти саркаҷеро, ки падараш ба вай сохта дода буд, ба даст гирифта аз дунболи бузҳо баро даромад. Соро баъд аз баромадани Шодӣ аз дари кӯча ба пушти дар танба монда, худаш аз деворчаки пастаки ҳавлӣ ба кӯча фуромад. Оча-бача бузҳоро ронда ба ҷарӣ ба ҷое, ки ҳар рӯз дар он ҷо бузҳояшонро мечарониданд, бурданд. Шодӣ чӯбдастчаашро ба даст гирифта дар канори ба киштзор пайвастаи ҷарӣ мегашт, ки мабодо бузҳо ба кишти мардум надароянд. Баробари ин кор ӯ аз рошҳои киштзор алафҳои худрӯро кашида гирифта ба тарафи бузҳо ҳаво медод. Соро ба рӯи як баландии бомчамонанд нишаста ба чилкиресӣ даромад. Чилики ӯ бисёр содда буд. Ӯ як қайроқи дарозрӯяро ёфта, ба вай як чӯбчаро кундаланг баста буд. ӯ дар домани худ пашмҳои ғозу шонакардаи бузро дошта, аз он пашм як ҳовучаашро ба мушташ гирифта, як тарафи он пашми дар мушташ будагиро ресмонмонанд тофта, ба нӯги чӯбчаи чилик баст ва дасти пашмдорашро баланд бардошта, бо дасти дигараш қайроқро гирд гардонда сар дод. Ҳар боре ки чилик гирд мегардид, пашм пеш тоб хӯрда ресмон мегашт. Ҳар вақт ки як мушт пашм ёзида борик шуда тоб мехӯрд, ресмони тобхӯрда дароз шуда чилик ба замин мерасид. Соро ресмони тобхӯрдаро ба қайроқ чамучилеб карда мепечонид ва боз як мушт пашм гирифта кори худашро давом медод. Офтоб рост ба болои сар омад. Бузҳо сер шуда аз хӯрдан боз истоданд. Соро пашм ва чилики худро ғундошта истода ба писараш садо дод: «Бузҳоро ҳай кун, ба сари чашма меравем». Оча-бача бузҳоро ба сари чашма бурда об доданд. Бузҳо
баъд аз об хӯрдан хобиданд. соро бо писарчаи худ нони аз хона бардошта овардагиашонро ба об тар карда хӯрданд ва бо кафи даст аз чашма об гирифта нӯшиданд. баъд аз хӯрок соро боз ба чиликресӣ даромад. ин дафъа дар чиликресӣ шодӣ ба ӯ шогирд шуд. шодӣ аз ресмони ба чӯбчаи чилик басташудагӣ дошта чиликро гирд мегардонд. соро пашми дар доманаш будагиро пеш пеш ҳамвор карда сар медод. ҳар қадар ки ресмон тоб хӯрда дароз мешуд, ҳамон қадар ҳам шодӣ паснокӣ аз пеши модараш дуртар мерафт. баъд аз 50 қадам бар ин дур шудан, бо хоҳиши модараш ресмони тобхӯрдаро ба чилик печонда ба пеши модараш меомад ва боз кори нав сар мешуд. дар яксоата вақти бузҳо дам гирифтанд, соро бо ёрмандии писарчааш баробари он миқдоре ки аз чоштгоҳ то пешин ба танҳоӣ тофта буд, ресмон тофт. бузҳо дар вақти хобиданашон кавша мекарданд. хӯрокҳои дар вақти чаридан нимхоида фурӯ бурдаашонро дубора мехоиданд ва дубора фурӯ бурда дар меъдаашон ҷой мекарданд. бузҳо бо ин кори худ шикамашонро қадре холӣ карданд ва ба хӯроки нав толиб шуда аз ҷояшон хеста ба хӯрдани хасу хошок даромаданд. соро ҳам кори худро ғундошта аз ҷояш хеста бо бачааш бузҳоро ронда ба ҷои сералафи ҷарӣ бурд. ҳайвончаронии баъд аз пешини соро бисёр дароз накашид. шамоли сахт хеста чарогоҳ ва киштзорҳоро чангу хок фурӯ гирифт ва дере нагузашта аз тарафи кӯҳсор абри сиёҳи ғафсе намоён шуд. абр монанди дуди оташхонаи поезд ба тезӣ ҳаракат карда ба тарафи қишлоқ меомад. соро аз авзои ҳаво фаҳмид, ки ба зудӣ борон ва бурони сахте сар мешавад. зуд аз ҷояш хеста бо бачааш бузҳоро ба тарафи ҳавлӣ ронд. соро ба таги дарвозааш нарасида гулдур-гулдури тӯбпаронӣ ҳаворо шунид. дар вақте ки ӯ ҳайвонҳои худро ба ҳавлиаш медаровард, борон ҳам сар шуд. соро бузҳоро дар оғил ҷобаҷо кард ва бачаи дар таки сел мондаашро бардошта ба хона дароварда ба вай либоси хушк пӯшонид ва худаш ҳам пӯшокҳои таршудаашро бадал кард. борон чунон ки аз чандин ҳазор сатил ба якбора об мерехта бошад, бо шиддат меборид. ғӯриши шамол, гулдуроси абру ҳаво бо шалдароси борон ҳамроҳ шуда як ғулғулаи воҳимадоре пайдо карда буданд. соро ва шодӣ оча-бача дар таги девори хона нишаста, аз даре ки дар рӯ ба рӯяшон кушода мешуд, бориши боронро тамошо мекарданд. вақте ки гулдуроси ҳаво шиддат мекард, шодӣ худро дар оғӯши модараш гирифта, сару чашму рӯю гӯши худро дар зери ҷомачаи ӯ пинҳон мегардонид. дар гашти рӯзи бевақт ҳаво ором гирифт. баъд аз он борон ҳам аз бориш монд. соро баъд аз ба як тараф кардани обҳои рӯи ҳавлӣ ва хушккунидани сари оташдон ба ширбиринҷпазӣ даромад. ӯ имрӯз мебоист мувофиқи хоҳиши шавҳараш ошашро барвақттар тайёр мекард, ки ҳамаи аъзои оила якҷо нишаста бо ҳам мехӯрданд. ӯ дар оташдон алав гиронд. шодӣ ба манъ кардани модараш гӯш надода аз хона баромад, ки ба сари оташдон ҳезум кашонад. аммо ҳезумҳои дар рӯи ҳавлӣ будагӣ чунон тар шуда буданд, ки намесӯхтанд ё ин ки дуд карда месӯхтанд. акнун ки ба ман дастёрӣ карданӣ бошӣ, аз оғил ҳезум биёр, гуфт соро ба шодӣ. дар он ҷо ҳезуми хушк аст. шодӣ дар об ва лои рӯи ҳавлӣ шалпоз зада гашта аз оғил ҳезум мекашонид ва модараш ош мепӯхт.
суро баъд аз ҷӯшондани шир ва биринҷ оташи таги дегро пасттар карда ба хона даромад, ки гирдуғун кунад. Намадро, ки имрӯз вайро шодии равғанолуд карда буд, чапа карда паҳн кард, то ки доғҳояш ба назар нанамоянд. Чароғпояи дар болои шустушудагиро бо як латта тоза карда ба хона дароварда монд. Чароғро пок карда, равған андохта ба рӯи чароғпоя гузошт ва аз пахта пилта тофта дар даруни чароғ ниҳод. Дар пешгаҳи хона, ки мебоист шавҳараш дар вақти хӯрохӯрӣ дар он ҷо менишаст, як курпачаро дуқат карда андохт. Дар поини курпача ва пайваста ба он дастархон паҳн карда ва ба рӯи дастархон як нон партофта, рӯи вайро ба сачоқ пӯшонида монд. суро баъд аз ба тартиб андохтани хона боз ба сари дег баромад. Дар оташдон як-ду дона ҳезум монда алавро даргиронид. Дег қариб аз ҷӯш мондагӣ боз ба ҷӯш даромад. суро баъд аз бо кафгир кофтани дег бо ёғлоғу равғани зард андохта ба даҳанаи дудбарои оташдон гузошт, ки гарм шавад ва худ ба бузҷӯшӣ рафт.